терроризм амали зуроварона ва таҳдидкунанда буда, ҳадафи он тарсондани ҷомеа ва расидан ба мақсадҳои сиёсӣ аз роҳи зуроварӣ мебошад. экстремизм, ки дар асл маънои тафаккури ифротиро дорад, дар ҷомеа бо рафторҳои радикалӣ ва фанатикӣ зоҳир мешавад, ки ба он ҷабҳаи хатарноки сиёсӣ ва иҷтимоӣ таъсир мерасонад. салом бинандагони азиз, барномаи навбатии сиёсӣ таҳлилии тафсир пайгири ин мавзӯъ аст. бо мо бошед. терроризм ва экстремизм сарҳад, миллат ва дин надорад. онҳо боиси харобиҳо, ҷудоӣ ва нооромии ҷаҳонӣ гардидаанд. эмомалӣ раҳмон. ҷумҳурии тоҷикистон, ки дар сафи пеши мубориза бо терроризму экстремизм қарор дорад, ба рушди стратегияи зидди терроризм аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. тоҷикистон бо созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла созмони милали муттаҳид ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ҳамкории фаъолро ба роҳ монда, тадбирҳои самарабахшро баҳри пешгирии экстремизму терроризм амалӣ менамояд. қонунҳои зидди террористии тоҷикистон ва ташаббусҳои байналмилалӣ дар самти мубориза бо терроризм ва экстремизм аҳамияти махсус доранд. барои пешгирии зуҳуроти терроризму экстремизм дар байни ҷавонон рушди фарҳанги таҳаммулпазирӣ ва демократӣ муҳим арзёбӣ мешавад. таълими ҳуқуқӣ ва меҳнат дар муҳити солим, ки арзишҳои инсонӣ ва таҳаммулпазириро тарғиб мекунад, аз омилҳои асосии мубориза бо ин хатарҳо унвон мегардад. ҷавони беҳадаф дер ё зуд ҳадафи шахси ҳадафманд қарор мегирад. ба истилоҳи дигар, ҷавони бенақша ба нақшаи душман табдил меёбад. албатта, агар мо ин мафҳумҳоро умуқтар назар афканем, ҳар ҷавоне ки ҳадафи муайян надорад дар зиндагӣ ва асолати миллияш поин аст, он метавонад ки дар ҳар гӯшаи дунё, на фақат дар ҷомеаи мо, дар ҳар гӯшаи дунё сайди ин ё он гурӯҳи экстремистӣ, террористӣ дар умум тундрав гардад. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки ҷавонони имрӯзи мо қабл аз ҳама бо боло бурдани асолати миллии хеш, ки аз тариқи албатта донистани фарҳанг ба даст меояд, бояд ки худашро муҷаҳҳаз кунад ва бояд бидонад ки ҷавони имрӯзӣ ё метавонад як ҷавони созанда бошад, ҳам барои худаш, ҳам барои ҷомеааш, ё метавонад ба як ҷавони сӯзанда табдил ёбад. яъне ин роҳро бояд ки қаблан интихоб карда бошад ва барои ин роҳи дуру дароз бояд омода бошад. имрӯз яке аз проблемаҳое ки тамоми минтақа ва ҷаҳонро ба ташвиш овардааст, ин терроризм ва экстремизм мебошад. террористон мехоҳанд ки бо ин роҳи зурӣ, яъне ба мақсадҳои сиёсии худ бирасанд, ҳадафҳои ғаризонаи худро амалӣ намоянд. экстремизм бошад, яъне тундгароӣ, ифротгароӣ мебошад. экстремизм дар ҳама соҳа дида мешавад, чӣ дар соҳаи дин, чӣ дар соҳаи варзиш, чӣ дар соҳаи илм. ва инчунин экстремист шахсест, ки дар фаъолияти худ ба тундгароӣ, яъне ифротгароӣ ва аз ҳад зиёдравоӣ даст медиҳад. мо бояд муборизаро бо терроризм ва экстремизм дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ бо роҳҳои муштарак пурзур намоем. эмомалӣ раҳмон. экстремизм тафаккури инсонро ифротӣ, рафтору амалашро радикалӣ намуда, таҳаммулнопазириро дар ростои арзишҳои демократӣ, ҳуқуқи инсон ва арзишҳои ҷомеаи солим ба миён меорад. терроризм бошад амалияи истифодаи зуроварӣ, таҳдид ба ҳаёт ва амнияти одамон бо мақсади расидан ба аҳдофи сиёсӣ, идеологӣ ё мазҳабӣ аст. терроризм як рафтори харобкунанда аст, ки дар он ҷасорат ва амалҳои хатарнок барои ба вуҷуд овардани тарс ва ба анҷом расондани мақсад истифода мешаванд. таърихи терроризм ва экстремизм ба асрҳои миёна бармегардад, ки дар он
гурӯҳҳои мухталиф барои расидан ба мақсадҳои сиёсӣ ё мазҳабӣ зӯровариро пеша мекарданд. дар асрҳои 20 ва 21 бо рушди технологияи иттилоотӣ ва шабакаҳои интернетӣ шаклҳои нав ва муосири терроризм аз қабили терроризми кибернетикӣ ва иттилоотӣ ба вуҷуд омаданд. мо бояд қаблан бо мафҳумҳои фундаментализм, радикализм, экстремизм ва терроризм бояд ки шинос бошем ва дарк кунем ки ин мафҳумот дар кадом марҳила ба як ҷавон че таъсир мерасонад. бубинед, ҳоло барои як зироат ба як то ба ҳосил расидан як равандҳое вуҷуд дорад. ба монанде ки масалан мо тухмро аввал дар замин мепошем, он тухм неш мезанад ва баъдан нумӯ мекунад, баъдан гул мекунаду ҳосил медиҳад. ва худи раванди аз фундаментализм то ба марҳилаи терроризм табдил ёфтан ё гузаштани як ҷавон ба мисли ҳамун зироат аст. масалан дар марҳилаи аввал як нафар ҳамагӣ андешаи худашро фаротар аз дигар андешаҳо мехонад ва агар мо ба ҳамин марҳилаи фундаментализм бингарем ё ҳамин асосгароӣ, дар он марҳила як ҷавон агар як баҳои сатҳӣ бидиҳем хатарнок нест. лекин вақте ки ҳамун хонаводае ки шумо гуфтед ё ҳамун ҷомеае ки он зиндагӣ мекунад ё ҳамун муҳити омӯзишие ки он қарор дорад, агар бархурди дуруст нанамояд, агар ҳидоятҳои дурустро сари вақт анҷом надиҳад, албатта аз марҳилаи фундаментализм як фард метавонад ки ба марҳилаи радикализм бигзарад, ки аллакай дар ин марҳила масъала хеле ранги дигар мегирад ва ҳамин тариқ аз марҳилаи албатта радикализм ба экстремизм ва ниҳоят ки мо медонем ки марҳилаи экстремизм аст ки ин аллакай барои ҷомеа як хатари бузургро албатта дорад. Екстремизм, терроризм ин як падидаи нав набуда, балки аз замонҳои қадим, ҳатто аз асрҳои 17-18 хеле маълум мебошад ва дар ҳар гуна, дар ҳар сурат зуҳур меёбад. Шабакаҳои иҷтимоӣ хеле рушд карданд ва як гурӯҳи калони ҳамин террористон махсус дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне ҳар гуна амалҳои нопоки худро ё ҳар гуна иттилоотҳои бар дурӯғи худро бо ҳар роҳу восита дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ васеъ паҳн менамоянд ва бо ин мақсад мехоҳанд ки тамоми шаҳрвандони сайёраро, аз он ҷумла ҷавонон ки қишри осебпазири ҷомеа мебошанд, ана ҳамин гурӯҳи фаъоли ҷомеаро ба гурӯҳҳои тундрави худ шомил намоянд. ва имрӯз чуноне ки яке аз файласуфи швейсарӣ соли 1861 дар китоби худ навишта буд, асри 21 асри иттилоот аст. ҳар ки бештар иттилоот дорад, ҳамон пирӯз аст. имрӯз ин гурӯҳҳои экстремистӣ метавонанд ки бо ҳар гуна иттилоотҳои бардурӯғ мардумро ба роҳи манфӣ баранд, яъне ба роҳи парокандагӣ, ба роҳи ҷангу ҷадол ва боз дар ин васила мо метавонем ки бо як иттилооти ватандӯстона, бо як иттилооти мусбат метавонем ки шаҳрвандонро, алахусус ҷавононро ба роҳи мусбат ҷалб намоем, ба роҳи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ҷалб намоем ва ба мардум исбот намоем ки ин гуна амалҳои террористӣ оқибати хуш надорад. оқибати ин амалҳои нопоки террористон танҳо парокандагиву ҷангу ҷидол ва даҳшатафканӣ мебошад. дар асри 20 терроризм ба як феномен ва паҳншавии глобалӣ табдил ёфт. бо таъсири ҷанги сард, тақсими давлатҳо ва пайдоиши давлатҳои нав, ифротгароии сиёсӣ, муборизаи гурӯҳҳои ҷудоихоҳӣ ва зиддиятҳои мазҳабӣ чун як ҷанбаи асосии терроризм ба вуҷуд омаданд. терроризм дар шакли худ барои наслҳои нав умуман муаммоҳои хатарнок ва ғайри қобили таҳаммул аст. гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ ки аз интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд, мақсадашон паҳн кардани ғояҳои хатарнок ва фаъолиятҳои ҷинояткорона мебошад. терроризм ва экстремизм ба фарҳанги сулҳ, ҳамоҳангӣ ва таҳаммул дар ҷомеа зарба мезанад. мо бояд бо муттаҳидшавӣ ва якдилии ҷаҳонӣ ин мушкилотро ҳал кунем.
эмомалӣ раҳмон. як хонавода метавонад ки дар ҳамин раванд нақши хеш ё нақши муассир дошта бошад? чаро ки не? ба хотире ки масалан фарзанди манро ё фарзанди шуморо аз шумо беҳтар мешиносад. масалан ман аз ҳама бештар вақтамро ба фарзандам хоҳу нохоҳ мегузаронам ё ба истилоҳи дигар фарзандам вақти бештарашро дар муҳити хонаводагӣ сипарӣ менамояд. фақат ин ҷо як масъулияти дуруст, як дарки хатарҳои имрӯзӣ барои ҳар як хонавода зарур аст. бояд як падар ва як модар имрӯз бидонад ки масалан фарзанди он аз фарзандони 50 сол қабл ҳатто 30 сол қабл зери хатарҳои зиёде гирифтор аст ва ба хотири ҳамин хатарҳо бояд силсила омодагиҳое дар хонавода бошад ки аз он ҷумла худи ҳамин ҳадиақал суҳбат бо фарзанд, муайян кардани вазъи равонии он. агар ба ҳамин масъала умуқтар назар афканем, масалан мешавад ҳолатҳое ки як нафар зери таъсири сахти равонӣ қарор мегирад ва аз ҳамин ҳолати психологии ин ҷавон шикорчиёни махсус истифода мекунанд ва онро мегиранд сайд мекунанд. чаро ки як нафар аз он сӯи хати интернет аз кадом як кишвар тавонад фарзанди шуморо то ҳадде шиносад ки ӯро тавонад сайд кунад ва худи шумо дар дохили хонаи худатон то ҳадде ғафлатзада бошед ки нафаҳмед ки фарзанди шумо дар кадом мушкилӣ ё дар кадом рӯҳия қарор дорад. агар падар воқеан агар ҳамкории наздик бо фарзандаш дошта бошад, ин масъаларо намегузорад ки то ба ин ҳад расад. яъне дард ошно ва ростшунаи фарзанд мешавад ва масъаларо дар ҷои худаш то ба ҳадди бадтар нарасидан ҳал мекунад. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромаду суханрониҳояшон бо тамоми қишр фаъоли ҷомеа ва инчунин дар паёмҳои ҳарсолаашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуда дар бораи вазъи кунунии ҷаҳони муосир, сулҳу субот, амнияти сартосарии кишварамон ва ҷаҳон сухан гуфта мегузаранд. ва аз гуфтаҳои пешвои муаззами миллат бармеояд ки дар замони пуртазоди муосир ки пур аз хатару таҳдидҳои гурӯҳҳои мухталиф аст, имрӯз ҳар яки моро мебояд ки бо дилу нияти пок, азму иродаи қавиву рустамона ҳамчун як мушти мустаҳкам аз як гиребон сар барорем ва барои дурахшонии кишвари азизамон, пойдории сулҳу субот, истиқлолияти давлатӣ, амнияти сартосарии кишвари азизамон саҳми арзандаи хешро гузорем. тавре аз суханҳои бисёрам пурмаҳтавои пешвои муаззами миллат мо огаҳ ҳастем. мегӯянд ки дар ягон давлати дунё мо шуморо интизор нестам такя ба ҳамин миллат ва ба ҳамин сарзамини аҷдодии худ кунем. маҳз ба ҳамин хотир имрӯз мо агар назар кунем теъдоди зиёди ҳамин шаҳрвандоне ки ба гурӯҳҳои террористӣ шомил мешаванд, ин дар яъне ки давлатҳои хориҷа ҳастанд шаҳрвандони мо. ба ҳамин хотир имрӯз аллакай мо агар ба таърих ҳам назар кунем, терроризм аз давраи анамон рушди анамин инсоният арзи вуҷуд дошт ва дар ҳар як шакл фаъолият мекард ва зарари худашро ба ҷомеаи шаҳрвандӣ яъне ки инсоният мерасонид. ҳар як фарди ҷомеа имрӯз, ҳар як навраси ҷавон бояд дар зеҳни худ, дар тафаккури худ ҷо кунад ки анамон зиракии сиёсиро бояд аз даст надиҳем. он нафаре ки имрӯз зиракии сиёсӣ ба маъное ки онҳо фаҳмишҳои сиёсии баланд доранд, донишҳои замонавӣ доранд ва ҳеҷ гоҳ ба чунин гурӯҳҳоу равиҳо дода намешаванд ва бовар намекунанд, шомил намешаванд. коршиносон мубориза бо экстремизм ва терроризмро як масъалаи муҳим барои тамоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалӣ медонанд ва дар сатҳи глобалӣ терроризм ва экстремизмро чун таҳдиди умумӣ барои амният, субот ва рушди кишварҳо меҳисобанд. ва бешак мубориза бар зидди хурофот ва ақидаҳои ифротӣ вазифаи асосии мақомоти давлатӣ ва аҳли ҷомеаи ҷаҳон аст. тоҷикистон беш аз пеш дар ташкили муколамаи глобалӣ оид ба мубориза бо терроризми байналмилалӣ саҳмгузор аст ва дар ин раванд нақши асосиву меҳвариро дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи мубориза бо терроризм ва экстремизм ҳамчун василаҳои муҳим дар пешгирии терроризм ва экстремизм амал мекунад. бояд гуфт ки Тоҷикистон
бо ташаббусҳои худ дар шакли дастгоҳи махсуси зидди террористӣ ва садорати мубориза бо терроризм ва экстремизм ҷиддиятро ба амалӣ намудани тадбирҳои зидди террористӣ нишон медиҳад. ҳамчунин пайваста гузарондани тренингҳо ва барномаҳои таълимии марбут ба пешгирии терроризм ва экстремизм барои ҷавонон ва оммаи мардум зарур ва саривақтӣ мебошад. ҳукумати кишвар аз ҳамон солҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ то ба имрӯз як қатор тадбирҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, идеологӣ ва амниятиро роҳандозӣ намудааст. Аз он ҷумла Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки санади ҳуқуқӣ буда, мағз ана ҳамин ҳадафҳои ғаразноки террористонро яъне ба танзим медорад ва ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ва инчунин Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бо терроризм ва экстремизм, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо экстремизм, стратегияи миллии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мубориза бо терроризм ва экстремизм солҳои 2016-2021 ва инчунин стратегияи миллии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои муқовимат бо терроризм ва экстремизм солҳои 2021-2025 инчунин як қатор барномаҳои роҳандозӣ гардидааст ки метавонад барои муқовимат бо терроризм, экстремизм ва мубориза бо ин амали хатарсои ҷаҳони муосир яъне як заминаи асосие гузорад. Барномаҳое ки имрӯз ҳукумати кишвар қабул намудааст дар роҳи мубориза бо терроризм ва экстремизм метавонад ки як заминаи асосие барои паст намудани ана ҳамин гуна шиддатҳои гурӯҳҳои террористӣ экстремистӣ як заминаи хосае гузорад. бешубҳа яке аз равишҳои мубориза бо ин андешаи номатлуб, бо ин зуҳуроти бад ва бо ин гурӯҳҳои радикалӣ ин албатта тақвият додани дониши ҷавонони ин ё он кишвар ё ҷомеа ҳаст. Ва бубинед пешвои муаззами миллат роҳбарияти олии кишвар сутуни давлатдории хешро дар рушди маориф гузоштаанд ва сол то сол талошҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат афзун мешавад то ки ҷавони имрӯзӣ огоҳ, зирак, доно, истифоданашаванда, ҷавоне бодарк, ҷавоне ки хати сурхи миллаташро бишносад, ҷавоне ки даркҳояш аз таҳаввулоти минтақавию ҷаҳонӣ пур бошад, ҷавоне ки мағзаш албатта дарк мекунад ки манофеи миллияш куҷо аст. Агар ҳар ҷавоне мағзаш бо чунин арзишҳо шакл бигирад, ҳатман ки он нафар наметавонад ки дар истифодаи ин ё он гурӯҳ қарор бигирад. ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад дорад ки на танҳо дар сатҳи миллӣ, балки дар ҳамкорӣ бо созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳо дар мубориза бо терроризм ва экстремизм саҳм гузорад. Эмомалӣ Раҳмон. соли 2024 моҳи сентябр буд пешвои муаззами миллат дар дарси сулҳ як нуқтаи хеле албатта муҳим ва хуб ишора карданд ки айни замон аз ҳисоби ҳукумати мамлакат 41200 нафар ҷавон дар хориҷ аз кишвар таҳсил мекунад. яъне ин воқеан як пайки хеле хуш барои ҳар як ҷавони бедордил, барои ҳар як ҷавоне ки имтиёзҳои давлатиашро мешиносад мебошад. яъне шуморо муқоиса кунед ки 41200 нафар имрӯз ҷавони мо дар хориҷ аз кишвар дар сатҳи байналмилалӣ мутахассис шуда истодаанд. ҳар ҷавоне ки агар ҳамин имконияти имтиёзҳоро мешиносад ба маротиб метавонад худашро тамоман дар як дунёи дигар, тамоман дар як фазои дигар бисозад ва битавонад худ ва миллаташро ҳамчун як фарди сарафроз ва ҳамчун як миллати обрӯманд муаррифӣ кунад. чуноне ки пешвои миллат дар яке аз китобҳои боарзиши худ, дар яке аз асарҳои боарзиши худ уфуқҳои истиқлол гуфтаанд, ҷавонон бояд аз ҳарвақта дида бештар ватандӯст бошанд. ватани худро дӯст доранд, масъулиятшинос бошанд, ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта бошанд, аз таъриху тамаддун, фарҳанги бою ғании миллати хеш бархудор бошанд ва танҳо метавонанд дар ана ҳамин замина ватани худро аз ҳар гуна гурӯҳҳои манфиатҷӯ, аз ҳар гуна замони пуртазоди муосир ҳифз намоянд. ва имрӯз бояд ҳар як ҷавонро мебояд ки зиракии сиёсиро аз даст надиҳад. албатта зиракии сиёсӣ дар заминаи холӣ ба вуҷуд намеояд.
برای از دست ندادن زیرکی سیاسی امروز هر یک جوانро мебояд ки донишҳои амиқи сиёсӣ дошта бошад, маданияти баланди ҳуқуқӣ дошта бошад, ба ҳар гуна иттилоотҳои бардурӯғе ки носанҷидааст ва таҳлил нагардидааст бовар насозад. имрӯз ҳар яки моро мебояд ки аз ҳарвақта зираку ҳушёр бошем, ватандӯст бошем, ватани худро дӯст дорем. дар ҳеҷ як ватани дигар моро интизор нестанд. имрӯз мо чуноне ки пешвои муаззами миллат мегӯянд, мо яроқи ҳастаӣ надорем, аммо яроқи ҳастаии мо ин муттаҳидии миллати мост. пас биёед муттаҳид бошем, ватани худро, арзишҳои миллии худро ки бо ҷонисориҳои фарзандони фарзонаи миллат ба даст омадааст ҳифз намоем ва кишвари азизамон Тоҷикистонро ба шоҳроҳи аз ин ҳам тараққӣ карда равона созем. хеле муҳим аст ки кишварҳо барои таъмини рушди устувор ва фазои мусоиди иқтисодии иҷтимоӣ тадбирҳои муштарак дар самти мубориза бо экстремизму терроризм андешанд. муҳимтарин омил дар ин самт маърифаткунонии ҷомеа ва таваҷҷӯҳи зарурӣ ба соҳаи маориф аст. барои мубориза бо зуҳуроти номатлуби аср дар Тоҷикистон тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ шуданд. баҳри худшиносу худогоҳ гаштани шаҳрвандон, хоса насли наврасу ҷавон иқдомҳои шоистае анҷом ёфтанд. ҷавони худшиносу ватандӯст ҳамонест ки пайваста илм меомӯзад ва дар ҳар ҳолату вазъият манфиатҳои давлату миллати худро ҳифз менамояд. дар шинохти чеҳраи асливу манфури ифротгароён аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ нақши Тоҷикистон ниҳоят бузург аст. ташаббускорӣ, мизбонии кишвари мо аз намоишҳои сатҳи баланд ва суханрониҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон далели барҷастаи ин гуфтаҳост. яъне бо боварӣ метавон гуфт ки нақши Тоҷикистон дар ёфтани роҳҳалҳо ҷиҳати расидан ба ҷаҳони озод аз терроризму ифротгароӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мегардад. дар ҳамин ҷо бинандагони азиз барномаи тафсир ба охир расид. сеҳатманду шод бошед.